ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбор бо муҳимтарин хабару гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо тӯли ин соат омода намуданд мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. нерӯгоҳи барқи обии Роғун иншооти бузургтарини гидроэнергетикии асри 21 буда роҳандозии сохтмон ва бунёди он яке аз дастовардҳои бесобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ аст. ин шабу рӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар қитъаҳои гуногуни нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръат ҷараён доранд. аз раванди корҳои сохтмонӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. садои техникаҳои пуриқтидор, ҳаракати мошинҳои боркаш, фаъолияти механизмҳои муосир ва заҳмати содиқонаи сохтмончиён дар ҳамаи қитъаҳои сохтмонии иншооти азими аср, нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз идомаи босуръати корҳои созандагӣ дарак медиҳанд. раванди корҳо дар ин иншооти тақдирсоз бо истифода аз масолиҳи сохтмонии босифат, технологияҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шуда, ҳар як марҳилаи сохтмон таҳти назорати қатъии муҳандисону мутахассисон қарор дорад. иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар сарбанди асосии нерӯгоҳ бо заҳмати шабонарӯзии бинокорон, маҳорати баланди муҳандисону мутахассисон ва истифодаи технологияҳои муосир бо суръат идома дорад. корҳои хобонидани маводи шағалзамин дар такядевори поёнӣ дар сатҳи 1148 метр ва призмаи такядевори болоии сарбанд дар сатҳҳои 1155-1156 метр мутобиқи ҷадвали тасдиқшуда идома дошта, танҳо дар моҳи июл дар минтақаи такядеворҳо 25169 метри мукааб маводи шағалзамин хобонида шуд. дар маҷмӯъ бошад дар сарбанди нерӯгоҳ дар ҳамин давра 454055 метри мукааб маводи сохтмонӣ ҷойгир карда шудааст. ядрои сарбанд ки вазифаи асосии он пешгирӣ намудани гузариши об аз дохили сарбанд, таъмини устуворӣ ва бехатарии иншоот дар тамоми давраи истифода мебошад, иҷрои корҳои сохтмонӣ дар қитъаи мазкур бо риояи қатъии талаботи технологӣ ва стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. айни замон корҳо дар қисмати болоии сарбанд, ядрои сарбанд ва дар қисмати болоии поёнии сарбанд бо як ҷӯши хуруш рафта истодааст. дар ин ҷо зиёда аз 80 адад механизмҳо ба тариқи шабонарӯзӣ кор карда истодаанд. мо дар хидмаи ядрои сарбанд қарор дорем. корҳои сохтмонӣ оиди рехтан, тахту ҳамвор намудан, қабат ва қабат хобонидани наводҳои дилхок рафта истодааст. дар сатҳи 1135 сантиметр қарор дорем. қисмати филтрҳои зонаи гузариш дар сатҳи 1135 метр 6 сантиметр қарор дорад. сифати корҳои сохтмонӣ бевосита аз тарафи гурӯҳи намонаи фармоишкар ба тариқи шабонарӯзӣ назорат карда мешавад. мо кӯшиш менамоем ки маводҳои хобонидашудаи сарбандро дар муддатҳои муайяншуда ба сифати баланд ба итмом расонем. дар дигар иншооти соҳили чапи нерӯгоҳ обқабулкунандаи доимӣ низ корҳои сохтмонӣ вусъати тоза пайдо намуданд. дар ин қитъаи сохтмонӣ аз аввали сол корҳои зиёди муҳандисӣ ба анҷом расиданд. аз ҷумла зиёда аз 24730 метри мукааб корҳои хокбардорӣ, 2178 метри мураббаъ бетонпӯшӣ, насби зиёда аз 99000 метри тӯлонии анкерҳои шиддатнок ва беш аз 16000 метри тӯлонии анкерҳои оҳану бетонӣ иҷро гардидааст. ҳамчунин дар қисмати даромадгоҳи нақбҳои обрасони агрегатҳои рақами 3 ва 4 корҳои бетонхобонии конструктивӣ оғоз гардида то имрӯз зиёда аз 64000 метри мукааб бетон хобонида шудааст. мо дар обқабулкунаки агрегати 3-4 қарор дорем. аз сатҳи 1148 корҳои арматурбандӣ сар кардем. сатҳи каф қариб тамом шуда истодааст. корҳои бетонхобонӣ дар нақби 4 тамом шуд, дар нақби 3 идома дорад арматурбандӣ. дар аз деворҳо бошад, аз то деворҳо тарози 1157 қисмати деворҳо ба бетонпӯш карда шуд. корҳои арматурбандӣ ва қолабмонии бетонгирӣ идома дорад.
дар дигар қитъаҳои сохтмон низ корҳои муҳандисиву техникӣ мутобиқи нақша пеш мераванд. Дар баромадгоҳи нақди сохтмонии қабати чорум корҳои заминӣ идома дошта, насби анкерҳо беш аз 26% ва бетонхобонии фарози даромадгоҳ қариб 6% ҳаҷми умумии қарордодро ташкил медиҳад. минтақаи кори хаднои партал ки ин қабати чорум нақди СТ4 ава мебошад ки дар бермаҳо бошад, бермаҳои 27, 28, 29 ва 30, 31 бошад, корҳои арматурбандӣ, кафшергарӣ ва бетонхобонӣ рафта истодааст. боқӣ монда бошад дар ин бермаҳо корҳои бермаҳои 31 ва 32 бошад, пародакашӣ айнаҳо рафта истодааст ки дар ин ҷо зиёда аз 150 бас шабонарӯзӣ бигем 300 нафар кор карда истодаанд. Роғун имрӯз танҳо майдони сохтмони як нерӯгоҳ нест. ин корзори нангуномӯз арсаи ҷасорату созандагӣ ва намунаи олии меҳнати аҳлонаи мардуми Тоҷикистон буда, пояи устувори иқтисоди миллӣ, қадами муҳим дар рушди энергетика ва ояндаи дурахшони давлату миллат мебошад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Шуғнон сохтмони 364 иншоот ба нақша гирифта шуда, дар 297 он корҳои сохтмонӣ ба анҷом расидааст. гузориши Моҳираи Тоҳир. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баҳри арзанда истиқбол гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои бунёдиву созандагӣ дар ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон вусъати тоза касб намуда, сохтмони 364 иншоот ба маблағи умумии 896 миллиону 623 ҳазор сомонӣ ба нақша гирифта шуда, дар 297 иншоот корҳои сохтмонӣ ба анҷом расидааст. бунёди даромадгоҳи ноҳияи Шуғнон, парки технологии ноҳия, марказҳои хизматрасонӣ далели равшани ин гуфтаҳо буда, феълан дар онҳо корҳои сохтмонӣ бомаром ҷараён дорад. сохтмони парки технологӣ дар ҷамоати деҳоти поршеневи ноҳияи Шуғнон аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ маҳсуб ёфта, дар рушди иқтисоду иҷтимоии ин минтақа такони нав хоҳад бахшид. дар парки мазкур 5 корхонаи истеҳсолӣ, корхонаи истеҳсоли симтур, корхонаи коркарди меваю сабзавот ва маҳсулоти гӯштӣ, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти бетонӣ, корхонаи истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ ва корхонаи коркарди алюминӣ пешбинӣ шуданд. корҳои бунёдӣ дар иншооти мазкур ҷараён дошта, соҳибкорони маҳаллӣ талош менамоянд ки рафти корҳои бунёдиро дар муҳлати муайян гардида ба итмом расонанд. ба ифтихори ҷашни 35-умин солгарди истиқлол давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси нақшаи чорабинаҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Шуғнон вобаста ба сохтмону ободонӣ 226 банди нақшавии иншоотҳои таъиноти гуногун иборат мебошад. қайд менамоем ки берун аз нақшаи чорабинаҳои tasdiqgardida 138 иншооти ба қайд гирифта шудааст. айни замон дар 297 иншоот корҳои сохтмонӣ ба анҷом расидааст ки 131.4% иҷрои корҳои сохтмониро ташкил медиҳад. ҷоиз зикр аст ки саноатикунонӣ бо суръати кишвар яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта. дар ноҳияи Шуғнон соли ҷорӣ корхонаҳои зиёди саноатӣ ба фаъолият оғоз намуданд. айни ҳол дар бунёди парки саноатии технологӣ дар деҳаи пашори ноҳияи Шуғнон зиёда аз 30 нафар сохтмончиён ба корҳои сохтмонӣ машғул буда, 90% корҳо ба анҷом расонда шуданд. корҳои сохтмонӣ бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ ба роҳ монда шуда, итминон меравад ки бо иҷрои талаботи муосири сохтмонӣ корҳои бунёдӣ бо сифати баланд ва дар рӯзҳои муайяншуда анҷом дода мешаванд. бо ҳолати имрӯза 33 адад корхонаҳои саноатӣ бо теъдоди 184 нафар ҷойҳои корӣ фаъолият карда истода, ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар маҷмӯъ маблағи 34 миллиону 361 ҳазор сомониро ташкил дода, ки нисбати ҳамин давраи соли 2025 105%-ро ташкил медиҳад. бо чунин иқдом заминаҳои рушди босубот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ муҳайё гардида, ба баланд бардоштани сатҳи некоаволии мардум ва шукуфоии ватанамон заминаи мусоид фароҳам меорад. Моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, ноҳияи Шуғнон, Ахбор. ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Заркӯҳии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ тадбирҳои роҳсозӣ ва дигар корҳои созандагӣ вусъати тозаро касб намудааст. гузориш дар ин хусус.
ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни сиёсии миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ тадбирандешиҳои саривақтӣ ва татбиқи босамари сиёсати созандаву бунёдкоронаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадафмандона ҷараён дорад. Бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷалби соҳибкорону шахсони эҳсонкор ва аҳолии заҳматқарин баҳри амалӣ намудани нақшаву ҳадафҳои пешбинишуда дар ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳия корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза касб намудааст. ин навбат шахсони саховатпешаву эҳсонкор бо эҳсоси гарми моҳияти ватандӯстӣ бо мутахассисону роҳсозон тадбирҳои таъмиру навсозии беш аз 5 километр роҳи деҳаи калоти ҷамоати деҳоти Заркӯҳро идома дода истоданд. Корҳои роҳсозӣ ва анҷоми дигар тадбирҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ имрӯзҳо ба ҳукми анъана даромадааст. натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ нишон дод, ки имрӯз дар ҷамоати деҳоти Заркӯҳ беш аз 14 километр роҳҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ доштаи ҷамоати мазкур пурра аз навсозӣ гарда истодааст. кашонидани хатти оби нӯшокӣ ба 670 хоҷагӣ, шафати роҳ пурра равшаннокӣ гардидааст. сокинони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ҷашни 35-солагии соҳияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як рӯҳияи баланди фарҳангию маърифатӣ таҷлил хоҳад гирифт. дар деҳаи Калот бо анҷоми корҳои таъмиру навсозии роҳи маҳаллӣ вазъи инфраструктураи деҳот беҳтар, шароиту имконоти кору зиндагӣ ва сатҳи некуаҳволии сокинон тадриҷан баланд мегардад. сокинони ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар иброз медоранд, ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва таҷдиди бошукӯҳи ҳамасолаи он, ваҳдату якдилӣ ва иқдому tashabbusҳои шоистаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баробари марказҳои шаҳру ноҳияҳо ҳамзамон рушди инфраструктураи деҳот низ марҳила ба марҳила таъмин мегардад. با استقبال جشن 35 استقلال دولتی جمهوری ترکستان ما ساکنان دهه دره کلات تصمیم گرفتیم که در مسافه 5 از 1 کیلومتر راههای امنیتی محلی داشته رو پورا اسفالت پوش نماییم. تا امروز قریب 80% کارها به اتمام رسانده شده است. کوشش میکنیم تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری ترکستان دیگر کارهای آبادانی و سازندگی رو پورا به اتمام رسانیم. با استقبال جشن فرخنده ملت 35 سالگی استقلال دولتی در همه جامعه شهرک و دهات ناحیه میر سعید علی حمدانی عین زمان روند کارهای آبادانی و سازندگی در انشاءات گوناگون تعیینات از جمله بنیاد و نوسازی انشاءات ساحه معارف و تندرستی، نوسازی راه و پل، ریختن نوه‌های بتونی و وصل و نصب ستونپایه‌های روشندهی در دو کانال راههای بین دهه‌ها، کندن چاه عمودی و دیگر کارهای آبادانی مرامی تازه دارد. دستگیری همیشگی حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی و سهم به اندازه صاحبکاران و اشخاص سخاوتپیشه بابت انجام کارهای آبادانی و سازندگی در سطح محل روحیه مهنت دوستی اهالی زحمتپیشه ناحیه را بلند نموده، ساکنان تلاش می‌نمایند که بهره سهمگذاری در کارهای آبادانی منبع نیز کمر همت بندند. انورشاه سیدعلی زاده، سعید حامد شریف، ناحیه میر سعید علی حمدانی، اخبار. در دهات چارکوی شهر اسواره اقدام‌های مهم آبادانی عملی گردیده با جلب ساکنان کارهای سازندگی جریان دارند. بنیاد و نوسازی انشاءات اجتماعی، آبادانی راه‌ها و بهتر نمودن شرایط زیست اهالی از سمت‌های اساسی این تدبیرها محسوب می‌یابند. گزارش در این خصوص. با استقبال جشن فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت دهات چارکوه کارهای آبادانی و سازندگی وسعتی تازه گرفته، ساکنان وطن دوست با حس بلند مسئولیت در آبادی محلی زیست خود سهمی ارزنده می‌گذارند. امروزها معرکه آبادانی و سازندگی به مرحله صفتا نو برآمده برای بهتر گردیدن شرایط زندگی اهالی و رشد انفراستراکتور اجتماعی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. با دستگیری مقامات دولتی و سهم فعال ساکنان و صاحبکاران محلی از 120 انشاءات جشنی 118 انشاءات مهم بنیاد و مورد استفاده قرار گرفته، کارهای ساختمانی در دیگر انشاءات نیز ادامه دارند. یکی از سمت‌های اساسی کارهای آبادانی منفرش‌کنی راه‌های داخلی محله‌ها میباشد. تنها در محله فردوسی زیاده از 6 کیلومتر و در محله تگیباره 5 کیلومتر راه منفرش گردیده است. امسال در حدود جماعت باز بیش از 13 کیلومتر راه‌های داخلی با صفت بلند منفرش کرده خواهد شد که رفت و آمد ساکنان را خیلی آسان می‌نماید. ما ساکنان جماعت دهات چارکو یک قطار آبادانی‌های جماعت دهات چارکو را گزارنده سادیم که تمام کوچه‌های تنگ کوچه‌ها و کوچه‌های اساسی همه منفرش گردانده شده. مکتب، کودکستان
марказҳои хизматрасонӣ сохта шуда истодааст. ҳамаи ҳамин ободониҳо ба шарофати истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ва сулҳу суботи давлатамон шуда истодааст ва мо ният дорем ки оянда боз ҳам ин деҳаи биштосонро боз зеботару хушрӯтар гардонем. корҳои ободонию созандагӣ дар ҷамоати деҳоти чоркӯҳ далели рафшани сиёсати созанда ва ғамхории пайваста нисбат ба беҳбудии зиндагии мардум мебошад. мақомоти ҷамоат таъкид менамоянд ки аксари ин корҳои ободонӣ маҳз бо дастгирӣ ва саҳмгузории сокинони саховатпеша, соҳибкорони ватандӯст ва шахсони хайрхоҳ амалӣ гардида намунаи рафшани ҳамдиливу ҳамбастагӣ барои ободии ватан мебошад. сокинони ҷамоати деҳоти чоркӯҳ азм доранд ки бо чунин иқдомҳои созанда ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол гирифта барои боз ҳам ободу зебо гардонидани маҳалли зисти худ саҳми муносиб гузоранд. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. аз навсозии роҳи автомобилгари ноҳияи рудакӣ то шаҳри ваҳдат яке аз тадбирҳои муҳими ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ маҳсуб меёбад. татбиқи ин лоиҳаи муҳими инфрасохторӣ дар доираи сиёсати созандаи давлату ҳукумат амалӣ гардида ба беҳтар гардидани шароити ҳаракати нақлиёт, пешгирии танбашавии роҳҳо ва фароҳам овардани имкониятҳои мусоид барои рушди иҷтимоиву иқтисодии минтақа мусоидат хоҳад кард. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти рушди инфрасохтори роҳу нақлиёт, беҳтар намудани сатҳу сифати роҳҳои автомобилгард, пешгирии танбашавии воситаҳои нақлиёт ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рафту омади сокинон, корҳои аз навсозии роҳи автомобилгарди ҷамъияти саҳомии Урҷабоев дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зайнабободи ноҳияи Рудакӣ то сарҳади шаҳри Ваҳдат бо сурату сифати баланд идома доранд. роҳи мазкур ки аҳамияти муҳими иҷтимоӣ ва иқтисодӣ дорад, яке аз роҳҳои серҳаракати минтақа ба ҳисоб рафта, тавассути он ҳамарӯза садҳо воситаҳои нақлиёт ва ҳазорҳо нафар сокинон аз ноҳияи Рудакӣ ва шаҳри Ваҳдат истифода мебаранд. аз ин рӯ навсозии он барои беҳтар гардидани инфрасохтори нақлиётӣ, баландбардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва таъмини ҳаракати бехатару бемамонияти воситаҳои нақлиёт аҳамияти махсус дорад. дарозии роҳи мазкур наздики 10 километр буда паҳноии он 7 метрро ташкил медиҳад. дар доираи корҳои сохтмонӣ, ҳамворкунии роҳ, омодасозии қабати асосӣ, мустаҳкамсозии зербино ва дигар корҳои техникӣ тибқи талаботи муосири роҳсозӣ амалӣ гардида истоданд. барои саривақт ва босифат анҷом додани корҳои сохтмонӣ, техникаву механизмҳои муосири роҳсозӣ аз ҷумла автогрейдерҳо, экскаваторҳо, боркунакҳо, ғалтакҳои роҳсозӣ ва дигар таҷҳизоти зарурӣ ҷалб гардиданд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки якчанд роҳҳои ҳудуди ноҳияро бо аз таъмири асосӣ бароварда роҳҳоро барои бехатари ҳаракати воситаҳои нақлиёт равона созем. то имрӯз беш аз 40% корҳои пешбинишуда ба анҷом расида. мутахассисони роҳсозон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва риояи қатъии меъёрҳои техникию сохтмонӣ корҳои боқимондаро бо сурати тоза идома медиҳанд. сохтмони ин роҳи муҳим намунаи равшани татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи роҳбарияти олии кишвар дар самти рушди инфрасохтор буда, корҳои сохтмонӣ имрӯзҳо бо сурату сифати баланд ва бо риояи пурраи талаботи муосири роҳсозӣ идома дорад. мавзӯи дигар, дар ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳияи дӯстӣ майдонҳои корам самараноку оқилона истифода гардида, кишоварзону хоҷагидоронаш бо меҳнати софдилона сол аз сол ба гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулоти ниёзи аввал ноил мегарданд. майдонҳои корами ин ҷамоати деҳот 2031 гектарро дар бар гирифта ҳосили фаровон арзёбӣ мегардад. гузориш дар ин хусус. аслан шуғли асосии сокинони ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳияи дӯстӣ боғдориву шоликорӣ аст ва кишоварзон дар заминаи иҷрои таъкидҳои роҳбарияти олии мамлакат дар самти истифодаи ҳар қитъаи корам соҳаи кишоварзиро рушд мебахшанд. ҳар мазраи обӣ дар ин ҷамоати деҳот сабзу серҳосил ба мушоҳида мерасад ва агар дар қисмате аз заминҳо нашъунамои шолӣ ва ниҳолони пахта ба мушоҳида расад ва дар дигар майдонҳои боғот ҳосил фаровон аст. ин ҳама фаровонҳосилӣ аз заҳмати марди деҳқон ва масъулияти баланди истифода
آماده‌باری زمین از جانب ساکنان دهات مذکور بازگویی میکند. اهل زحمت از امکانات موجوده پیشبرد کار خوجگیداری قناعتمند بوده مینداری خش را به حکومت کشور جهت فراهم آوردن شرایط و امتیازهای کشاورزی میرسانند. خوجگی دهقانی ما دارای 1 هکتار زمین می باشد. همه 50 ساتیقش باغای 50 ساتیقش پخته. ما هر سال مسئله دلخواه به دست میاریم. ما مینداری خود ما از جناب علی پیشوای ملت چی میکنیم که زمین را به دهقان داد. ما در همه 1 هکتار زمین هم اولم سهم دارد هم خودم 50 تاش در نمی اولم 50 تاش در نمی خودم. طور قیدگردی تاسیس خوجگی‌های دهقانی و فعالیت باغات از یک جانب به تامین پوره اهالی با محصولات خوش‌صفت مساعدت نماید، از نگاه دیگر در تامین اهالی با جای کار زمینه مساعد می‌گذارد. باد و هوا و امکانات‌های بوی طبیعی به خوجگیداران امکان فراهم نموده است که از هر 1 هکتار حاصل دلخواه رویانیده در تامین امنیت غذایی مملکت حصه مناسب گذارند. در حدود جماعت دهات دهقان‌آباد 2031 هکتار میدان کارم آبی وجود دارد. از آن جمله کشت پخته 870 هکتار گذراندیم که این حال نشنماش نقض می باشند. 250 هکتار زمینش زیر پیلونکه است. دیگرش آنانوی. هدف تنها ثمرناک به کار بردن میدان‌های کارم، گرفتن حاصل خوش‌صفت محصولات، غنی گردانیدن سبد استعمالی و حصه‌گذاری نمودن در تامین امنیت عضوخواری معنی داد می‌گردد. تا این جانب اهل زحمت بیشتر حاصل رسیده را جمع‌آوری و پیشنهاد بازارها گردانیده، روند کشت تکراری دیگر زراعت و سبزوات را وسعت بخشیده ایستادند. شاهزاده سمندر، موسی نور محمد، ناحیه دوستی، اخبار. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. سربلندی و خانوادگی شما تمنای همیشگی ماست. با ما بمانید.